Ина бародарон, медурем, шӯрборо тамошо мекунем. Шӯрбои закаснои Али Галавон. Шӯрбои сағалдор. Ана, ана сағала ба маро бардор, ага бош. Ина Али Галавон. И чия? Қиёмиш зиқая? Натурал ниша? Ина тут писои чанд сумай бади килош? Ина бародаро. Али Галавон тарафи ғарм. Инҷа чормағз ҳам буда. Чормағз чанд сумай ака? Ҳа? Тамом сфед буда. Ина бародаро. Али Галавон. Али Галавон ҳастем. Тарафи ғарб рафтесем. Иншолло насиб. Бо ғарм рафтем, расидем. Иншолло худо хоҳад. Бо наворбардор мекунем, ғарма ба шумо нишон мекунем. Ҳозир ина далонои ғарм, тутпист, тути қоқ ва шӯрбошона обязательно чашидан дар кор. Хӯрдан дар кор, овошона чашидан дар кор. Шӯрбошона хӯрдан дар кор ва гуфтан дар кор чӣ кардем. Бе тешон партоя на бутешон. Ина ҷа қадисан и занако қад мардакоам. Милли кардан ва тамоман тамоман дигаргун шида. Али Галавон меган хеле замонавӣ шида ва хушрӯ шида. Ана хай дуо мекунем ки боз ҳам хушрӯтар шава. Як шӯрбоча бигирем хема. Баъд бо гап мезанем. Ина бародарон, медурем, шӯрборо тамошо мекунем. Шӯрбои закаснои Али Галавон. Шӯрбои сағалдор. Ана, ана сағала ба маро бардор, ага бош панҷ, бардор. Ҳами сағала фармуд, дар трени партоям. Сағала бардор мада. Не ки Гапза, гапза бародар. ба гуфтим ки ҳам ё ту ба маҳкам ки сағала. Намече? Чуа? Чуа? Сағала. Бардорш кун, бра. Бардорш кун. Шерина. Берма. О, ира бардор, ос як нимпора бардор, бо урам буги биё ака. Амҷа хаям аврата мада. Не, амрам нест, амраш мегирам. Қатиам мешини? Ҳо. Меориш? Май фарқ надорам. Тамом. Вазмини бад нағалта. Самса на танура алу кам. Ҳол надорем, значит. Меган самсо беҳад самсои хубай дар инҷа. Ҳамин шафёр гуфт. Ку нон, чой. Мегак. Ку амрата мегум амрама. Биёр фомила. Ина бародаро, бисмиллоҳир раҳмон раҳим. Ина бародаро, Али Галавона бур дига ай дури ба шумо съёмка мекунам ки бубинед. Ина тарафи ғарм. Намаки сангия? Ира хитон сохтагием ё ки? Дасткинае? Дасткин буда. Дасткинае охи, Намак тарафи кулоб бин, куш ҳастан. Ёда. Баъд чӣ хеле рахтон мекунед? Ё просто метрошен ира? Агар не сангин аста яша, ё? Хуруша. Ҳамин ҷамъ аста ҳамтари, ё? 15 сима, 18 сима, 20 сима, 25 сима. Ай нархош? У че сипся? 14 мешавад. Чанд мешавад? Чанд мегирӣ? Биё хи арзунш бедӣ. Шана пурсид чӣ фарқ дора нархош? Чӣ фарқ дора нархош? Хай 12.5. И чанд сумай? 25 кило да эй туғри мегирад. Туғри мегирад. Не, ами 25 сом туғриш кунад 2 кило. Эй, а чӣ чор Ками бозор тамошо ками нархи ман арзон мегирад. Тутпис чанда? Меҳмоно мегӯ. 1 кило ё? Эй, иҷа мегӯ далбо ҷо мегӯнам. Иҷа ҳар кас Зуро. Вақти ӯ ҳамун материалнор гавза ки тра пул надодан. Охи харидам кокешон. Чанд кило? На так гап. И 5 литра чанд сумай? 100 сум ака. 20 сумай литраш, а? Да 29 сум жда кар. Камиш кано. Бисташ. Худат ягон территорияда нести. Хай ака желание набоша миёй. Не, барои ман сиём кардам. Э, агар. О, я 5 соат пас.